ассалому алайкум тамошобинони азиз, созед назен саломатиҳо хубай. Дӯстони азиз, бозори Корвон даем рӯ ба рӯи Корвон Сити 8 дарвозара подвалаш ина тарафи тило бозор мешава. Нигоҳ кунед, олами бижутерия. Бисёриҳо мекуфтанд ин нуқтаи савдора пеш дар Мираж савдо мекарданд. Апаи Сураё ва апаи Моҳ бисёриҳо мекуфтанд муштариҳо. Марамат, ҷои навшона хостум шумо дар нишон диҳам. Беҳад бижутерияи фасон доранд. Ҳамаш дизайнерский, ҳамаш хушрӯ, сифатошда гап нест. Беҳад сифатҳои олӣ доранд. Инчунин духтарако аксия рафта истодааи. Марамат комплектое ки мисол 60-70 сомон буд, ҳозир аксияда 30 сомон шудагиай. Ина бинен ҳамқа бисёра иҷада аз ҳамаи гуфти гапо аз 10 сомона гӯшпор сар карда то 700 сомона комплект ҳастай дар иҷа. Беҳад интихоб зиёдай. Стайл ной, бронза, ҳама намуду 60 хулас борошон беҳтаринай. Ира бинен комплектора. Чӣ хеле гуфтум аксия рафтистай, аз аксия қафо намонен духтаро. ина духтарако ҷои апаи Сураё, ҷои апаи Моҳа бисёриҳо мепурсиданд. ино дар Мираж буданд духтаро. Марамат ҳозир бозори Корвон тарафи Тилобозор подвалаш 8 дарвоза нолевой қатор назди Гуляголда подвалда. Марамат биёен айпеш тамошо кунен. Иҷа омадагиан нигоҳ кунен чӣ хел бижутерияи хушрӯ доранд. Ҳамаш брендовия нигоҳ кунен. Чӣ авадок дар корай, чӣ заколка, чӣ комплектҳои фасон. Иҷада комплект нархошон аз 30 сомон сар мешава. Бо ҳами интихоб бисёрай. Баъд нигоҳ кунен браслетҳои новинка омадагиай духтаро. Марамат я намуд ваёе доранд ки комплектҳое доранд ки дигар нуқтаи савдода е чизора шумо пайдо карда наметавонен. ина нигоҳ кунен охи интихоба як борак бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. Чӣ тавре ки гуфтум ҳозир аксия рафта истодай 60 комплектҳо 30 сомон шудагианд духтаро. Баъд дигар моделҳо ҳастай. Метавонед бо нависта катихчон ҳам суҳбат шавен. Страничкашона отметить мекунам, бидроед тамошо кунед. Страничкаи инора аллакай ҳама медона. Ина пад золата ҳастай, пад серебро ҳастай, ҳама намуду 60. Бидроен тамошо кунед ва ҳазуру интихоб кунед духтаро. Дар страничкашон бо ҳамаш комплектҳо хушрӯ карда наворошкати ҳаст. Ира бинен охи интихоба бинен чӣ хел бисёрай, чӣ хел хушрӯай. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилобозор рӯ ба рӯи Корвон Сити мешава подвала. Бижутерия навистагиай. Мана бари Гуляголдаена, бари Гуляголда. Хулас ҷои апаи Сураё, ҷои апаи Моҳ гӯя нишонтон метиҳанд духтаро. Ман рақамашона мемонам, барои маълумоти бештар бо нависен шуна. Аксияи соли навӣ рафтаистай духтаро дар магазини апаи Сураё ва апаи Моҳ. Марҳамат биёен бинен бижутерияи брендови доранд, сифатҳои олӣ нигоҳ кунед. Ҳами тулпано комплектош 210 сомон буда. ҳозир 160 сомон шудагай. Чанд вайш ҳастай, диден чанд цвет шастай. Браслет дораву чала дора духтаро хушрӯгиша бинен. Ино сифаташон олиай. Марамат каседа дар корай метавонен биёен. Бозори Корвон рӯ ба рӯи бинои Корвон Сити 8 дарвоза тарафи Тилобозор 8 дарвоза магазин рақами 7. Марамат подвал назди Гуляголдаяй. Биёен айпеш бо бинен. Баъд ина ё хушрӯа ё чанд план қафасонане ҳамаш брендовиай тамошобино иёша бинен браслетҳои новинка. Ман страничкашона отметить мекунам. Страничкаи ёра аллакай ҳама медона. Бо ба ҳар ҳол духтарако бидроен тамошо кунен. Бижу Миражена мана марҳамат. Бидроен тамошо кунен. Уҷада бо ҳамаш фаҳмондагиай нархош кати ба ё 60. Мана соатоям стайлнояй. Мана ай чанд сума сар мешава? ай 50 сомон сар мешава. Ина соат аз 50 сомон то 250 сомон ай дар ин нуқтаи савдо. Ва духтарако нигоҳ кунен иқаи хушрӯан. Ҳамаи ҳамино бижутерияан, падзолата беҳад хушрӯ. Нигоҳ кунен ҳамиё нусхаҳои тиллоана ҳамаш аҷоиб комплектакои фасон. Нархошон духтарако аз 30 сомон сар мешава то 700 сомона. Иҷада 100 сомонаш ҳастай 80 сума, 150 сума, 200 сума. Хулас ҳар хелай нархош. Марамат бинен интихоба чӣ хел интихоби васеъ доранд. Баъд як хушхабар барои арӯсако. Духтаракои хушрӯ, касоне ки
иҷада ҳама рӯсаку ҳам касе ки набоша мисол 500 сомон агар харидорӣ карден шумора бо туҳфаи интизорай нигоҳ кунед бо туҳфаи беҳад гаронарзиш шумора интизорай нигоҳ кунед чихе хушрӯ браслетошон марамат чи чала мегирен чи браслет чи мисол комплект ҳар он чизе ки дар корайтона шумо метавонед аз магазини Апай Сурайё харидорӣ кунед. Дута магазин дора нигоҳ кунед рӯ Паруша нами магазинай бозори Корвон тарафи Тиллобозор марҳамат рӯ ба рӯи Корвон Сити ҳаштум дарвозара подвалшай нулевой қатор духтаро нигоҳ кунед ина лестницаш ба ҳазур меёбен мана нигоҳ кунед духтаро иҷадаку гӯшпоракора аксия кардагиан 10 сомон ҳамқа фасончаяй мана беҳад интихобуш васеъ беҳад интихоби хушрӯ доранд дар инами ҷои Апаи моҳу Апаи Сурайё ира бинед инами нуқтаи савдошон даям ҳама намудуш асту чизе ки мегирен аксия кардагиан инами қабдагишон ина нигоҳ кунед брендовиёи фасон ира бинед духтаро чизе ки дар кораитона ман страничкашонам мемонам бо бидроен тамошо кунед ба ҳазур модели тилоҳа ҳозир аст продажа кардагем ина аҷоиб хушрӯ 160 сомони кардагем ҷои Апай Сурайё омадагем духтарако нигоҳ кунед инами тюлипанора комплектои фасона диден аксия рафтестай 210 сомон будан и браслет дораву чала дора ҳамаи цветош астай 210 сомон буд ҳозир аксияи соли навӣ шуда 160 сомон марамат ҳам қасифаташ олияй духтаро чи намешаванд гарантия дора ай тилло ягон чи фарқ намекуна баъд гарантия доранд марамат ҷои Апай Сурайё биёед духтаро бозори Корвон тарафи Тиллобозор инами ҳаштум дарвозара подвалаш духтаро пеши Гулягол нулевой қатор магазини рақами 43 баъд ҳафтума мана баъд инҷара бинед духтаро иҷада саатҳои сталинои доранд нахе комплектҳои хушрӯ доранд хулас ҳама намудуш ҳастай гӯшпораи 10 сомон сар мешавад шумода бижутерияшон дан гап нест духтаро ҳамаш брендовияи сифатҳои олӣ доранд нархошонам нархҳои дастрасай ҳатман омада тамошо кунед боварӣ дору маъқултон мешавад духтаро омада наметонен рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен шона инстаграмшонам ҳаст нависен доставкатон мекунанд доставка доранд иққа хушрӯани балдоқо духтаро ира бинен новинкои фасон омадаи дар ҷои Апай Сурайё нигоҳ кунен ино бронзаянд сиёҳ намешаванд марамат нархшон аксия кати 250 сомон барои шумо иҷада ҳозир бо дигар нусхаҳошам ҳастай марамат чӣ намудуш дар кораитона ҳатман биёен бозори Корвон ҷои Апай Сурайё тарафи Тиллобозор ҳаштум дарвозара подвалш бари Гулягол да духтаро нулевой қатор мешавад 48 магазин ҷои Апай Сурайё ҷои Апай моҳ гӯян нишонтон метиҳанд страничкашонам инстаграм да отметид мекунам бодроен бо тамошо кунед бижу мираж номи страничкашон нигоҳ кунед интихоба бинед духтаро диадема дар кораи шумода мисол абадок дар кор комплект чизе ки боша меёбен ки сифатҳои олӣ доранд мана бисёриҳои нами нархи чалои мошоллора мепурсиданд нархи чалои нами хеле фасони боира мепурсиданд марҳамат пеши Апай Сурайё омадагем нигоҳ кунед чихе хушрӯ чалои фасон ҳамаш сталиноя сиё намешава нархошон 40 сум 50 сомон ира интихоба як бурак биненда чихе хушрӯчай иҷада бо бисёр доранд чала оз дигар намудошам нишон метиҳам 40-50 сум нарх гузорӣ шудагай ана баъд ина иҷада бо патсириброям доштияна қафасонан ёш чанд сумян 70 сум 80 сум 90 сум ва ё чихе хушрӯан ино 50 сомона мана марамат духтаро каседа дар кораи каплёи фасон доштиян диден бозори Корвон тарафи Тиллобозор ҳаштум дарвозара подвалш рӯ ба рӯи Корвон Сити мешава 48 магазин ҷои Апай Сурайё гӯен нишонтон метиҳанд духтаро нигоҳ кунед агар омада натонен доставкатон мекунанд рақамошон ҳаст дар рӯи экран баъд страничкашон отметид кардагим бодроен тамошо кунед нарх набоша бохча ба ҳазур бинен дар инстаграм